рӯзи 7 сентябр 32-солагии рӯзи истиқлолияти давлатиро роҳбарият ва ҳайати шахсии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо иштироки собиқадорони соҳа дар фазои тантанавӣ таҷлил намуданд. ҷамъомади ҷашнӣ бо сароидани суруди миллӣ ки нишон аз ваҳдату ягонагӣ, соҳибистиқлолӣ, ҳуввият ва ифтихори давлатдорӣ аст, оғоз гардид. сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷивонов бо маърузаи пурмуҳтавои табрикотӣ баромад намуда ҳайати шахсӣ ва собиқадорони мақомотро ба ҷашни умумии миллӣ табрик намуд. гуфта шуд ки истиқлолият омили асосии бедории миллат, пешрафту тараqqии мамлакат ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар ҷаҳон аст. санаи 9 сентябри соли 1991 Тоҷикистон истиқлолиятро ба даст овард ва дар харитаи ҷаҳонӣ давлате бо номи Тоҷикистони соҳибистиқлол зуҳур кард. ҳамасола шаҳрвандони гуногун миллати Тоҷикистон ин санаро гиромӣ дошта бо фараҳу шодӣ дар сатҳи давлатӣ, корхонаву идораҳо, маҳалла ва хонаводагӣ таҷлил менамоянд. зеро аз баракати истиқлоли давлатӣ ҷаҳониён Тоҷикистонро шинохтанд ва давлати мо ба дастовардҳои бузурги сиёсиву иқтисодӣ, маънавию фарҳангӣ ва иҷтимоӣ ноил гашт ва дар ҷаҳон ҳамчун мамлакати рӯ ба тараққӣ муаррифӣ гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барҳақ таъкид намуданд, ки истиқлоли давлатӣ барои мардуми мо имконияти нодири таърихӣ фароҳам овард, ки зери парчами миллии худ муттаҳид шуда бо заҳмати аҳлунаву бунёдкорона бисёр мушкилоту монеаҳои сахту сангинро паси сар намоянд ва кишвари маҳбубамонро ба марҳилаи рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ расонанд. сардори раёсат дар маърузаи худ кормандони милитсияро барои ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон, амнияту тартиботи сартосарӣ, ки кафили пешрафти ҷомеа ва истиқлолияти давлатӣ аст, ҳидоят намуда ватандӯст буданро талқин намуд. таҷлили бошукӯҳ ва ташкили чорабинҳо ба муносибати истиқлолияти давлатӣ хоси ин иди умумии миллӣ мебошад, зеро ваҳдату ягонагӣ ва сарҷамъии миллат дар чунин чорабинҳои тантанавӣ таҷассум меёбад. ба муносибати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд дар вазъияти тантанавӣ соҳиби медалу орден, сипосномаву ифтихорнома ва рутбаҳои навбатӣ шуданд. мавриди зикр аст, ки чунин чорабинҳои тантанавӣ дар ҳамаи шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузор карда шуд, зеро истиқлолияти давлатӣ таҷассумгари ободии ватан, ваҳдату якдили саодати рӯзгор ва иқболу фароҳмандӣ дар сарзамини мост. шаҳрванд Дониёров Ғафур Кенҷабоевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳарчанд 3 маротиба барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, дар ин навбат ҷинояти ғоратгарӣ ба ӯ нисбат дода мешавад, ки зарари моддиву маънавӣ ба ҷабридаи ҷиноят гузошта ҳамчун хотираи талх то охири умр аз худ дарак медиҳад. ба яке аз ҳуҷраҳо даромадам, ки дар болои рахти хоб ҷавонзане бо телефон бозӣ дошт. аввал даҳони соҳибхонаро бо дастонам дошта, баъдан телефонро тасарруф кардам, ки яку якбора ба додувой даромад. аз ин ҳолат тарсида гурехтам. гумонбаршуда Ғафур Дониёров санаи 12 август дар дили шаб тахминан соатҳои 1 дидаву донистаа, ки соҳибони манзили истиқоматӣ дар суроғаи ҷамоати деҳоти Ёва, кӯчаи Турсун Улҷабоев, ҳавлии рақами 2 дар хона мебошанд, бо мақсади ғоратгарӣ воридии ҳуҷраи хобии келини хонадон Малика Муъминова гашта, ошкоро бо истифодаи зӯроварӣ даҳони охиронро маҳкам карда, аз болои рахти хоб ба замин афтонида талаби маблағ менамояд. тасаввур кардани ин манзараи ҷиноятӣ ҳатто даҳшатнок аст, аммо ҳодисаи мазкур воқеияти талхест, ки ҷабрдида ба таври ногаҳонӣ дучор ва аз таъсири он вазъи саломатиашро аз даст додааст. телефонша ман ман ҳаминҷа омад мугӯд, ман ҳамту нигоҳ кардам мугӯд, ҳаминҷа омад мугӯд, ман ҳамту када қапид дастам мугӯду телефонам мугӯд, ҳамин кашола кадагишба мугӯд, ман ҳамту кад мугӯд, ҳамин хеле зиён кад ки мугӯд, ҳамин хеле ман ҳамин доду бедод кадам мугӯд, тела додам мугӯд соне. телефони мобилӣ ба арзиши 1500 сомонӣ, ки лаҳзаи ғоратгарӣ дар дасти ҷабрида қарор дошт, ягона ғаниматест, ки ғоратгар ҳангоми фирор кардан бо худ мебарад. гурехтан аз ҷо ҳодиса ва то ба охир хотима набахшидани нақшаи ҷиноятӣ бо сабабҳои аз Ғафур Дониёров вобаста набуда ба вуқӯъ пайваст, зеро дигар бошандагони манзили истиқоматӣ дар натиҷаи шунидани овози ҷабрида оиди даъват ба кӯмак аз ҳолати ворид шудани шахси бегона ба хонаашон бохабар гаштанд, ки вазъияти мазкур барои гумонбаршуда ноқулай буд. جان داد جان گفته دادگاهی کرد وقتی برامده دعوت وای نبود دیگه اما که من لحظه دوست دادگاهی که دوست همین من به خیالم هم محله همشون دی
داد همه من همینجا گریخ من مامان همین 3 مون 4 مون به قربان بودگیش همین بود من باید دیگه ساعت چند بود تخمینا؟ یک گذشتگی بود. کارمندان اپراتیوی شعبه میلیسیا در منطقه یووه شعبه یکی وزارت کارهای داخلی در ناحیه باباجان غفوروف توانستند شخصیت جنایتکاری با جامعه خفناک را معین و او را بازداشت نمایند. тавре баъдан милитсия маълум кард содир намудани ҷинояти дараҷаи хафнокиаш махсусан вазнини ғоратгарӣ ягона кирдори содирнамудаи Дониёров набуда ҳамзамон ном бурда бо мақсади дуздӣ ба ҳавлии истиқоматие ворид мешавад ки соҳибхона ӯро мушоҳида ва бо овози баланд дод мезанад ва бо ҳамин сабабҳои аз гумонбаршуда вобаста набуда ҷинояти дуздӣ хотима наёфта мемонад. гумонбар муайян ва акнун ӯро зарур аст оиди кирдори содирнамудааш назди қонун ҷавоб гӯяд. суиқасди ғоратгарӣ ва суиқасди дуздиро тафтишоти пешакӣ дар парвандаи ҷиноятӣ бандубаст намуда ба гумонбаршуда Ғафур Дониёров нисбат медиҳад. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен дуздиҳоеро ошкор сохтанд ки дар содир кардани он ду шаҳрванди хориҷӣ аниқтараш навраси 17-сола Нурматов Шоҳрух Шӯҳратоғлӣ ва шаҳрванд Абдукаримов Диёрбек Дилшод Уғлӣ соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандагони маҳаллаи Дӯстлӣ ва Сайҳуни шаҳри Бекоботи Ҷумҳурии Ӯзбекистон гумонбар мебошанд. гумонбаршудаҳо аз сабабе ки дар минтақаи назди сарҳадӣ бо ноҳияи Спитамени Ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомат мекунанд ва дорои варақаи махсус барои гузаштани сарҳад мебошанд, озодона ба ҳудуди ноҳияи Спитамен гузашта ба дуздӣ машғул шуданд. бо истифода аз олоти мехкашӣ дарро кушода медаромадем. телефон, ноутбук, флешкорт ва дигар лавозимоти иловагӣ барои телефонро тасарруф мекардем. масалан аз ин дукон 4 телефон ва лавозимоти ёрирасон дуздидем. аз дуконҳои дигар низ бо ҳамин тартиб ашёи барои фурӯш мутобиқро дар борхалта бор карда мебурдем. аз сабабе ки ман ин ҷойҳоро медонистам ҳангоми дуздӣ ба мушкилӣ рӯбарӯ намегардидам. 9 лаҳзаи дуздиро тафтишоти пешакӣ ба гумонбаршудаҳо нисбат медиҳад ки дар 3 ҳолат Нурматов ва Абдукаримов якҷоя ва бо маслиҳати пешакӣ амал намуда дар ҳудуди бозори марказии ноҳияи Спитамен амволу ашёи дуконҳои телефонфурӯширо ба яғмо бурданд. дар 3 ҳолати дигар гумонбаршуда Шоҳрух Нурматов дар танҳоӣ бо роҳи шикастани қулфи дари даромад ба дуконҳои телефонфурӯшӣ ворид гашта планшет, планшет, лавозимоти иловагӣ барои телефон, компютер ва таҷҳизотҳои компютериро тасарруф мекунад ки аз чапдастиҳояш ба соҳибкорон аз 1500 то 45000 сомонӣ зарар расонда шудааст. ҳамзамон 3 далели тасарруфи дучархаи скутер дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Истиқлол ва Куруши ноҳияи Спитаменро гумонбаршуда Шоҳрух Нурматов дар якҷоягӣ бо 2 навраси 17-сола истиқоматкунандагони ҷамоати деҳотӣ сарбанди ноҳияи Спитамен содир кардааст ки арзиши ҳар кадоме аз скутерҳо аз 3000 сомонӣ боло меистад. гумонбаршудаҳо асосан шабона ба амалҳои тасарруфкорӣ даст мезаданд. дучархаи скутер барои ҳозир шудан ба макони дуздиҳо истифода мешуд. ҳамзамон гумонбаршудаҳо ба олотҳое ба мисли корт, асбоби мехкашӣ ва борхалта мусаллаҳ буданд ки ҳар кадоме дар мавридҳои зарурӣ ба кор мерафт. шурӯъ аз моҳи май то лаҳзаи боздошт даҳаи 3 моҳи август дуздиҳо идома ёфта фаъолияти соҳибкорони бозори марказии ноҳияи Спитаменро номуназзам сохт. зеро ҳар кадом соҳибкор хавф дошт ки рӯзе панҷаи касофати дуздӣ молу ашёи онҳоро низ тасарруф хоҳад кард. 25 июн саҳаре омдем, ҳамин даро кушодагӣ будагӣ, ҳаминҷа дуз шудагӣ, дузӣ шудагӣ, 31 та телефона гирифтагӣ. нархи ҳамин 31 та телефон 45000 мешад. замок шикастагӣ дар онда бинам агар телефонон нестанд, 9 та телефон, 9 адад телефон, 2 адад соати смарт соат ҳамин хеле чизон нестанд. зарар расондашда чанд пул аст? зарараш примерно 7000-8000 зарар расондагиам. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен дар ҳудуди ноҳия навраси чапдаст Шоҳрух Нурматовро ҳангоми дучархасаворӣ ва интихоби ҳадафи навбатии дуздӣ ғофилгир карданд. иҳотагирии ҳудуди маъмурӣ ва бурдани назорати ошкоро ва ғайриошкоро имкон дод ки хадамотҳои бахши хизмат гиреҳи сарбастаи дуздиҳоро ошкор ва содиркунандагонашро назди қонун сархам созанд. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ нисбати гумонбаршудаҳо чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. интихоби роҳи нодурусти зиндагии касро ба ҳолатҳое дучор менамояд ки оқибаташ нороҳаткунанда аст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон
дар асоси муроҷиати ҷабрдидагони ҷиноятҳои дуздӣ чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ роҳандозӣ намуда ба кажрафтории шаҳрванд Иргашев Аброр Шавкатҷонович соли таваллудаш 2002 иstiqomatkунандаи шаҳри Гулистон нуқта гузоштанд. тавре далелҳои ҷамъоваришуда гувоҳӣ медиҳанд дар оғози моҳи август майли ба даст овардани даромади муфт гумонбаршуда Иргашевро ба дуздӣ водор кардааст. ду адад воситаҳои нақлиётӣ дар кӯча гузошташуда ва манзилҳои иstiqоматӣ дар ду ҳолат ҳадафи тасарруфкорӣ аз ҷониби ӯ қарор гирифтааст. Şoğunun koftum, adınış son yakınyazor ve kartı bulma, pasport kutu. маблағи пулӣ, кортҳои бонкӣ, ҳамён ва тилловорӣ номгӯи асосии моликияти ҷабрдидагон аст, ки дар натиҷаи тасарруфкорӣ аз даст медиҳанд. Масалан, санаи 7 август тахминан соатҳои 6:30 ҳангоми гузаштан аз кӯчаи Рӯдакии шаҳри Гулистон аз дохили автомошина ба шаҳрванд Суҳроб Ҷамолиддинов тааллуқ дошта, ки дар канори роҳ меистод, 1500 сомонӣ маблағи пулӣ ва 5 адад кортҳои бонкиро тасарруф кардааст. Санаи 8 август бошад, дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Гулистон бо роҳи шикастани оинаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira аз дохилаш ҳамёни занонаро тасарруф менамояд, ки дар дохилаш 400 сомонӣ пули нақд ва 2 адад корти бонкӣ мавҷуд буд. Даромади аз дуздиҳо ба даст омада роҳу равиши чапдастиҳои Аброр Иргашевро дигар сохт. акнун ӯ дасти тамъа ба манзилҳои иstiqomatӣ дароз намуда, давоми моҳи августи соли равон дар ду ҳолат ғайриқонунӣ бо мақсади дуздӣ вориди манзилҳое мешавад, ки соҳибонаш муваққатан он ҷо қарор надоштанд. чӣ хел ҳамин хонаро интихоб карда ворид шудӣ ту? Benim burası rahatsızlığım, oyun kuşlayı şediydim. молу ашёи бо роҳи ҷиноят ба дастовардаро гумонбаршуда дар даромадгоҳи манзили иstiqomatиаш воқеъ дар кӯчаи Истиқлол бинои рақами 115 пинҳон карда дар идома ба манфиати шахсӣ истифода мекард. از شهروند ایرگاشف ابرور شوکتجانویچ در صادر کردن جنایت دزدی که جنایت او را تصدیق میکند دلیل‌های شایع دریافت و گرفته شدند. از آن جمله کارت پلاستیکی امانت بانک 5 عدد، یک عدد دوشنبه سیتی، یک عدد کارت پلاستیکی توحید بانک، یک عدد کارت بانک اسقاط و یک عدد شناسنامه ملی شهروند، یک جفت گوشوار طلایی و 5 عدد انگشترینگوی نقره ساخته شده دریافت و گرفته شد. айни ҳол тафтишоти пешакӣ дар асоси моддаҳои 244 дуздӣ ва 339 кодекси ҷиноятӣ тасарруф ё вайрон кардани ҳуҷҷат нисбати Аброр Иргашев парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ намуд, ки дар зиндагии ояндаи ӯ тақдирсоз хоҳад буд. амалиёти ҷустуҷӯ аз чорабиниҳои ҳуқуқиест, ки мақомоти корҳои дохилӣ бо мақсади муайян кардани макони будубош ва боздошту ба мақомоти таҳқиқу тафтишот дастрас намудани шахсони дар содир намудани ҷиноят гумонбар роҳандозӣ менамояд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷабор Расулов ҳафтаи равон дар ҷараёни корбарӣ тибқи талаботи амалиёти ҷустуҷӯ ба натиҷаи хуби хизматӣ ноил гашта ҷустуҷӯшаванда Хоҷазода Сафо Ҳакимӣ соли таваллудаш 1963 иstiqomatkунандаи ҷамоати шаҳраки Меҳрободи ноҳияро, ки барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ моҳи июни соли равон нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт бо изҳори пушаймониву худиқрорӣ аз мулки ғарибӣ ба ватан баргардонанд. дар натиҷаи ҳамкорӣ ва пазирифтани даъвати мақомот Сафо Хоҷазода худро аз оқибати нороҳаткунандаи пинҳон шудан аз таъқиби ҷиноятӣ озод кард, зеро бо татбиқи банди эъзоҳи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ мақомотҳои ваколадор ӯро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуданд. در نتیجه به احتیاطی در واسطه‌های اخبار عمومی که به یوتیوب و به دیگر کانال ها وابستگی است که من بعضی وقت در وقت‌های خالی یوتیوب تماشا می‌کردم، بعد این نوارهایی که برای من مقبول می‌شدن همونها رو به یگان یار و دوست ارسال می‌کردیم. از همین سبب راستیگه بعد آگاه شدیم که در غایب ما پرونده جنایی کشادگی بودند، سببی افراطی در جمعیت می شود گفته و در همین صحبت با متخصصین همین ساحه هم صحبت شدیم. گفتن شما وطن آمدن گیرید. خب آمدیم با هم بازم صحبت کردن، کارهای پیشگیری پراکتیکی گذراندن و حقیقتا از همون نواری که چی کردیم من پشیمان هستم که یک سببی خب همین ناآرامی جمعیت نشود و امروز بسیار همین واسطه‌های اخبار عمومی سببی خب افراط و صفت تفریقه و صفتی در جامعه بسیار ناآرامی ها را پیدا کرده ایستادن. از همین خواهش میکنم که از همین نوارهایی که اغواگرانه میشوند و سببی
ناآرامی جمعیت ما میشوند از خود دوری کرده احتیاط کردن لازم است. ملاقات با نزدیکان جستجوشونده جهتی فهمانیدن سبکی‌های تعیینات قانون و به واسطه پیدا کردن علاقه با خود جستجوشونده به میلیسیای ناحیه جبار رسولوف امکان داد صفا خواجه‌زاده جستجوشونده در صادر نمودن جنایت‌های خاراکتر اکستریمیستی گمانبر را با خواهش خود از خارجه برگردانند. بنا به معلومات اپراتیوی و تفتیشاتی نامبرده هنگام قرار داشتن در مهاجرت مهنتی توسط شبکه‌های اجتماعی به دام مبلغان افراطی افتاده نوارهای اغواانگیز و خصوصیت افراطی داشته را توسط اینترنت پهن کرده در تطبیق حرکت‌های غیر قانونی آنها حصه‌گذاری کرده است که حالت مذکور باعث می‌شود که در غیبش پرونده جنایتی آغاز کرده شود. با درک خطاگی و آزاد شدن از جوابگاری جنایتی اکنون صفا خواجه‌زاده جای خود را باز در جامعه آبادی دیار یافته امکانیت آزاد زیستن و بهره‌ور شدن از خوشی‌های زندگی را پیدا نمود. санаи 8 сентябр тахминан соатҳои 21:30 ронандаи автомошини тамғаи Hyundai Porter аломати қайди давлатиаш 9153 RE02 Қулматов Тоҳирҷон Субҳонқулович соли таваллудаш 1972 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Ашт Ғафуров дар назди роҳи даромад ба шаҳраки Консои шаҳри Гулистон чораҳои бехатариро нодида гирифта самти ҳаракаташро иваз намуда ба нақлиёти аз самти муқобил омада истода واسطه نقلیاتی بورکش تمغه گاز 2705 تحت اداره راننده قربان محمد حیدرزاده سال تولدش 1994 استقامت کننده جماعتی دیهاتی پالدورکی ناحیه مسجد رو به رو برمیخورد. رسش ناگهانی و پرشدت برای راننده واسطه نقلیاتی Hyundai Porter تقدیر شکن گشت زیرا نامبرده در جای حادثه به هلاکت رسید. برآمدن به سمت مقابل حرکتی راه از دغل‌ترین قاعده و ایرانکنی حرکت در راه است که در اکثر موارد به فاجعه می انجامد. هر یک راننده هوشمند باید داند که رعایت نکردن قاعده حرکت در راه قدم سوی مرگ است.